салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Баъд аз бохт аз Интер дар Лигаи Чемпионҳо календари бозиҳо ба Барса фурсати истироҳат дода имкон дод даста аз ҳама ҷиҳат сарҷамъ шавад. дар даври навбатии чемпионати Испания каталониҳо дар хонаи худ бо Селта бозӣ анҷом медиҳанд. Селта дар умум дастаи хуб аст, вале ҳамеша бо топ дастаҳо ва бозиҳои сафарӣ ноком мешавад. агар ин навбат ҳам Барселона дучори мушкилӣ шавад, пас бояд дар бораи мушкилоти системаи Барса гап занем. зеро то бозӣ бо Малёрка ва Интер, агар сода карда гӯем, сабаби мушкилиҳо дигар тарафи масъала буд. имрӯз дар бораи бозии навбатии Барса ҳарф хоҳем зад. аз шумо барои дастгирӣ лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун барояд шинеду тамошо кунед. Барселона дар Лигаи Чемпионҳо ду бозӣ аст ки дучори бохт шуда истодааст, вале бояд қайд кунем ки вазъи даста дар Ла Лига дар 2 соли охир нав хуб шуда ба садри ҷадвал баромад. имрӯз каталониҳо дар хонаи худ дастаи Селтаро қабул мекунанд ва талош баҳри мустаҳкам кардани мавқеашон дар чемпионати Испания мекунанд. ҳаводорони футбол метавонанд аз хизматрасониҳои шарики Мо 1x истифода бурда ҷолибиятро бештар созанд. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҷиҳате ки Барсаро бояд таъриф кунем, ин сардодани 1 гол дар 7 давр мебошад, вале нигоҳ доштани ин нишондод бо иллат бардоштани 4 бозингари хатти ҳимоят душвор хоҳад гашт. қаблан Кунде, Белерин, Араухо ва акнун Кристенсен ҳам наметавонад ба даста кӯмак расонад. What the fuck is this? муқобили Селта акнун Роберто ва Пикеро ба ҳайати асосӣ ба майдон баровардан лозим аст. кори хави оиди хатти дифои даста бештар мешавад. дар нимҳимоя ва ҳамла бошад корҳо каме беҳтаранд, вале баъд аз таътили кӯтоҳ мо боз дидем ки бозингарон дар ҳолати ногувор мемонанд. Дембеле бештар амалҳои саволбарангезона мекунад. Гави он бозии аввали мавсимро нишон намедиҳад. ана Левандовски бошад бештари вақт бетӯб мемонад. айни ҳол ба дастаи Барселона зарур аст то як бозии хубе нишон диҳад, ки исбот кунад ҳама хуб асту бо ин ҳайат ҳам корҳо тибқи нақша идома меёбад. агар бозии душвор гӯем, пас ин бозии ҷавобӣ бо Интер мебошад, ки тақдири роҳати плей-оффи Лигаи Чемпионҳо ҳал мешавад. ғайр аз ин бозӣ бо Селта низ муҳим мебошад. Барса бояд аз ҳолат ба хубӣ барояду бовариро ба даста баргардонад. дар ин мавсим онҳо 3, 4 ва 5 голи дар бозиҳои хонагӣ ба самар расониданд. ягон чизи ғайриоддӣ интизор нестем, танҳо даста бояд ба формаи қаблиаш баргардад. Селта медонад ки Барселона дар хонааш голҳои зиёд ба самар мерасонад ва ба ҳамин хотир ӯ ба як мақсад меояд ки ба таври максималӣ роҳи ҳамлаҳои Барсаро маҳкам кунад. мавсими гузашта Барса дар хонааш бо ҳисоби 3-1 Селтаро мувоҷиҳаи шикаст карда буд. ана дар сафар бошад бозии драматикӣ бо ҳисоби 3-3 ба қайд гирифтанд. кори хави душвор аст ва биёед бинем ки пеш аз ин бозӣ чиҳоро гуфт. мо кӯшиш мекунем худамонро нишон дода стили бозиамонро ба намоиш гузорем. баъд аз бохт бо Интер мо бояд ҷавоби хуб баргардонем. ин бозӣ осон нахоҳад буд, зеро Селта талоши ба даст гирифтани тӯбро мекунад. соли гузашта мо бо мушкилӣ муқобилашон бозӣ карда будем. дар бозӣ бо Малёрка ва Интер мо беаҳамиятӣ зоҳир кардем, вале имкони ғалаба дар ҳар ду бозиро доштем. мо бозиро ба ҳайати қавие ки дорем оғоз хоҳем кард. дар садри ҷадвал ки баромадем, акнун то охир онро нигоҳ доштан мехоҳем. истифода аз Пике ки яке аз бозингарони рӯҳан қавӣ ва ҳамчунин албаи содиқ ба даста бисёр зарурӣ мебошад. худи Хави низ чанд маротиба оиди лозим шудани онҳо ба даста ишора карда буд. хайр чи, акнун вақташ омад. ҳарчанд бозӣ суръати худро каме аз даст медиҳад, вале боки нест. ҳунари хуби нимҳимоятгарон метавонад тӯбро зуд аз ҳимоя ба ҳамла бурда расонад. Араухо аз тамоми қуввааш талош дорад то аз муҳлати додашуда барвақттар ба майдон баргардад. будани ӯ дар ҳақиқат то ҷои дили Тер Штегенро роҳат мекард. чуноне мегӯянд поёни шаби сиёҳ-сафед аст. дер ё зуд боз ҳайати пурра омода мешаваду дили мухлисонро бо бозиашон шод мегардонад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.